донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон озмуни дохилидонишгоҳӣ беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2025 байни донишҷӯёни ҳамаи факултетҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 12 декабри соли 2025 ба роҳ мемонад. ҳадаф аз баргузории озмуни мазкур тақвият бахшидани донишҳои назариявию амалии донишҷӯён ва баландбардоштани фарҳанги андозпорӣ. ҳадафи дигар аз миёни ғолибони озмун ташкили дастаи донишгоҳӣ барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. озмун дар як марҳила ба тартиби даставӣ аз 3 то 5 нафар гузаронда мешавад. донишҷӯён метавонанд аз ҳар як ихтисос ё ҷамъи ихтисосҳои факултет як даста ташкил карда иштирок намоянд. дастаи ғолибшуда сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардида аз ҷониби раёсати донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо ифтихорнома ва мукофотпулӣ қадрдонӣ карда мешаванд.